Салом ба ҳамаи онҳое ки моро тамошо мекунанд. Мо инҷа Ташкент Сити Мол ба чағ зада, Ташкент Сити Парк ба омдим. Ҳардуш якта ҷонда. Рӯзба инҷанда вабше ҳеҷ кас намешад. Ҳама даруни магазинанда, торговый центранда. Бегоҳ шуд ки ҳама тарафи парк ба мегузарад, чунки фонтано бегоҳ ба хушрӯ ҷоҳои паркҳои чағмездагиш бегоҳ ба светош дар мегирад. Зданиҳоям бениҳоят хушрӯ мешавад ва наме хел музей ҳаст. Музеи Юлдузлар музеи номаш. Ҳамаи ситораҳои дунё ҳаст. Аз актёру, аз президенту сар карда метавонитон наздаш расм гиритон. Музей платный. Намедонам як кас ба 1,5 рубли русӣ, агар русиш бигӯем, примерно ҳамин хел буд. Бо чанд хел чизҳои интереснишаи даруни ҳамин музеянда. Метавонитон дар омда тамошо кунитон. Бо 3D экранош ҳаст ки худи ки ҳамин паркҳои Тошканба ҳамин живой чағзадагӣ бой мештон. Ин ҳайкалҳои ҳамин хел сохтагӣ ки инсон фикр мекунад ки ҳамин одами зиндая шах карда мондагӣ. Ҷудоам интересна барои тамошо ҳамин музеяш. Ягон хел актёрҳои дӯст медоштатон бошад, ҳамроҳ расм мегиритон. Давай, давай. Хаме. Маме. Ха. Америка. Ман Ташкент Сити Парк ба якум бор омадам. Ҳамин хел ҷои хушрӯ, ҳамин хел ҷои озода, тинҷ, атмосферни ҷо будааст ки ҳатто бу рафтаним наомдост. Чӣ хел ҳаминҷа вай 4 соат 5 соат чағ задим, мо худамон нафаҳмида мондим. ҳар якта локатсияҳое ки сохтагӣ, ҳар як чизҳое ки сохтагӣ, ҳамин ба фикратон ба меҳр сохтагӣ, ҳамин хел хушрӯ тамошо кардан ки инсон сер намешавад. Гуфти рӯзҳо наслаждатсия мебарид. Ман даже 50%-ашам видео кардагим не, расм гирифтагим не. Даже намехоҳед ки телефон ба аввора шавед. Детский площадкаҳош буд инҷанда. Фаст фуд ҳаст, чизе ки хоҳед, коктейлҳо ҳаст, магазинош ҳаст, ресторанош ҳаст. Ҷои аҷоиб хушрӯ духтаро.